дар штати Сонораи қисми шимолии Мексика ҷасади 26 нафар бо нишонаҳои марги маҷбурӣ пайдо карда шуд. Дар ин бора аз прокуратураи иёлати мазкур хабар доданд. Ин ҷасадҳо аз ҷониби кормандони ташкилотҳои ҷамъиятӣ ки ба ҷустуҷӯи шахсони гумшуда машғуланд пайдо карда шудааст. ҷасадҳо аз дохили як иншооти бекорхӯбидаи минтақаи Сюдад Обрегон дарёфт шуданд. шаҳри Сюдад Обрегон дар радабандии 50 хатарноктарин шаҳри ҷаҳон дар соли 2021 ки аз ҷониби созмони ғайриҳукуматии Мексика шӯрои шаҳрвандӣ оид ба амнияти ҷамъиятӣ ва адлияи ҷиноӣ тартиб дода шудааст, ҷои дуюмро ишғол мекунад. дар маркази штати Квинсленди Австралия бар асари зарбаи раъду барқ даҳҳо сарчорво талаф ёфт. ду ҳодиса дар минтақаҳои Мориниши ва Блаф ки таи як ҳафта раъду барқ қатъ намегардид рух дод. Ҳамасола бар асари зарбаи раъду барқ дар кишвар садҳо сарчорвои хоҷагидорон талаф меёбанд. хисороти воридгардидаи офати табиӣ садҳо ҳазор долларро ташкил медиҳад. заминларза дар тарқиши Нанкай ки эҳтимол дар 30 соли оянда рух медиҳад боиси тақрибан 210 миллион тонна партобҳои гуногун аз ҷумла боқимондаҳои хонаҳои харобшударо дар пай хоҳад гузошт. ба гуфтаи як гурӯҳи муҳаққиқони вазорати ҳифзи муҳити зисти Япония, ин назар ба заминларзаи бузург ки дар соли 2011 дар шарқи ин мамлакат ба амал омада буд бештар аст. он замон дар пайи ин офати табиӣ беш аз 18 000 нафар ба ҳалокат расида буд. солҳои охир мақомоти Япония сокинони маҳаллиро дар бораи эҳтимоли зилзилаи шадид дар тарқиши Нанкай ки дар ҷанубу шарқи уқёнуси Ором ва қисми марказии ҷазираи Хонсю воқеъ аст ҳушдор медиҳанд. ба ҳисоби ҳукумати кишвар заминларза ки эҳтимоли он дар 30 соли оянда беш аз 80% ташкил медиҳад метавонад боиси марги беш аз 320 000 нафар ва ба маблағи беш аз 2 триллион доллар хисорот расонад. минтақаҳои назди соҳилии музофоти Миндорои ғарбии Филиппинро заминларзаи шадид такон дод. қувваи зилзила мутобиқ ба ҷадвали Рихтер зиёда аз 6 дараҷаро ташкил медод. маркази асосии зилзила дар 110 километраи қисми шимолу ғарбии шаҳри Лубанг дар умқи 29 километр ба қайд гирифта шуд. ҷунбиши қишри заминро сокинони музофоти Батангас ва як қисми ҷазираи Лусон эҳсос карданд. дар бораи зарардидагон ва бархостани сунамӣ маълумот дода нашуда аст.